Бардоре ки дар шаҳри Москва кор доред. Ин видео барои шумо наушникҳои 1500 барои шумо падарка. Салом алейкум дӯстони азиз. Имрӯз боша рӯзи саиди ҷумъа. Рӯзи саиди ҷумъа ба ҳаматон муборак боша бардори азиз. Ва чӣ хел ки дар аввали видео фаҳмиден, албатта дуруст фаҳмиден, наушникҳо беспарам дода мешавад ба ҳар як нафаре ки чикор мекунад дар Telegram канал, дар YouTube канали Умедҷон, дар YouTube канали магазин яки Real Fonda обуна мешавад ва ҳамин силкаҳоро бошад дар 10 та дӯсташ равон мекунад. Шарти бозии осонай, любой кас иштирок карда метавонад ва бардоре ки шаҳри Москва дар яки магазин омада метавонад, ҳамода мисол падарка метавонед наушника 1500 рубл. Магазин мебиёед, магазин мо дар шаҳри Москва, метро Бутырский, 4-ум выход, торговый центр Зелёный. Магазин аз соати 9 соат то соати 10 бегара кор мекунад. Количествои наушник без ограничения, чанд нафаре биёяд дар муддати ҳамин 3 рӯз. Яъне ки имрӯз бошад сана 27-ум, 28-ум, 29-ум. Яъне ки то 29 сентябри соли 2024. ҳами рӯзи ҷумъа, шанбе ва якшанбе касе ки мебиёд, хоҳ телефон харид мебиёд, хоҳ чизе ки мебиёд, телефон мехарад, силкаҳоро равон мекунад дар 10 та дӯсташ, марҳамат, ҳама як тагига наушник бесплатно гирифта рафта мешавад. Илоҳинам 100 нафар биёд, илоҳинам 200 нафар биёд, илоҳинам 500 нафар биёд. Фарқ надорад, марҳамат, равон кунед дӯстотонда, бемалол биёен дар ҳами мега администратор ё ки дар менеҷери магазин нишон биден, шумо наушники бесплатно қайтон бигирен бирен дӯстони азиз. Худтон атё кунед, қайти шумо буд Умедҷон ва магазини Real Fonda. Дӯстони азиз, ҳамин 4-ум выходи метрои Бутырская меброед ва баъд ин 4-ум выход омадантон ҳамин китоб мехӯрен ростаки торговый центр Зелёний яна имҷада ва тарафи торговый центр Зелёний раҳкӣ мешен. ҳамин выход қади дохили торговый центр мешен ва дохил кишен ростаки магазини Real Fonda.